аввало ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таоло ва баракоту ба кулли бинандагони шабакаи интернетии мо садои умед. хуб бародарои азиз, мо имрӯз дар шаҳри Панҷакен барои яке аз бузургтарин шахсиятҳое ки дар Осиёи Миёна гузаштагӣ ҳаст баҳратон бирасонем маълумоташро. мо алҳол дар деҳаи Мазори Шариф қарор дорем ки ба дидани Хоҷа Муҳаммади Башоро омада ҳастем. 1100 сол аз гузаштани ин шахсияти бузургавор гузаштааст. ана мақбарае ки шумо мебинед 1100 сол шуд бунёд кардани ана ҳамин мақбараро. инро мисол бар хишти пухта чиндагӣ аст. дар Осиёи Миёна якумин ҷо ба ҳисоб меравад ки 25 ба 16 ва аллоҳу аълам ҳамин ҳаҷви ҳамин мақбара ҳаст. дар Осиёи Миёна якумин ҷо аст ва таҳхонаи ҳамин бисёриҳо суфиёро ҳар гапҳое мегӯянд, ҷои суфиҳое буд ки зикр мекарданд, яъне ки тариқаи нақшбандия дар ҳамин ҷо вуҷуд доштаг. Хоҷа Муҳаммади Башоро миллаташ араб аст ва дар ин ҷо ки омада мақбарааш аст, мисол дар ин ҷо вафот кардааст. ягон наздикони ин дар Тоҷикистонист ба ҷуз худаш, на занаш, на ҳамсараш, на дигараш. Хоҷа Муҳаммади Башоро яке аз бузургтарин ровиёни ҳадиси набавӣ мебошанд. баъзеҳо ин шахсиятро ба ҳайси саҳоба медонанд. аз рӯи чӣ? аз рӯи қадр манзарати ҳамин шахсияти бузургавор. вагарна соле ки ин шахсият таваллуд шуд 782 ки он вақт ин саҳоба набуд, яъне ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам он вақт вафот карда буд. ин баъд аз расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам омадааст. ин шахсияти бузургавор чандин китобҳое дорад ки алҳол иншааллоҳ баҳратон ҳамаи китобҳояшонро номбар мекунем ва чандин хислатҳое ки дар ин шахсият гузаштааст қисса мекунем. шумо метавонед ба ҳазар тамошо кунед. хуб, ногуфта намонад бародарои азиз ки ин деҳае ки имрӯз мо ҳастем, Мазори Шариф, зодгоҳи Лоиқ Шералӣ ҳам дар ан ҳамин деҳа аст ва ҷасадаш дар Душанбе ҳаст ва музеяш дар ана ҳамин деҳа ҳаст. иншааллоҳ вақт шуд бо он шамъбанавор гирифта баҳратон нишон метиҳем. иншааллоҳ ҳозир дар бораи ин шахсияти бузургавор маълумотҳоро баҳратон пешниҳод кунем, то ки бишиносем ки ин шахсияти бузургавор кӣ ҳаст. миллаташ араб аст, алҳамдулиллоҳ дар Тоҷикистони мо ҳастанд. хуб, ин чизое ки шумо мебинед асри даҳд аст. мақбара, яъне ҳамин сохтмони ҳамин мақбара дар асри даҳ шудагӣ ҳаст, 1100 сол пеш. оро додагӣ ина барои мен баъзе муаррихҳо ина пештоқи замони темуриё мегӯн. ин тоҷикони бобоҷон Ғафуров ва ина мисол пештоқи қабл аз темуриё эътироф кардем ки ин чиме ки 1342 ба инҷа шудагӣ аллакайда. агар ҳисоб кунем 6-7 солаги Амир Темур ба аллакай инҷа шудагӣ. барои баъзе чизое ки ҳаст, ин чизо Самарқанд такрор шудагӣ. ман сутун шояд зинда ва ранг карагӣ. баъд манаи катиби болаи сутун Ал-Мулкулиллоҳ, ин ҳама бинои Самарқанд ба ҳаст. уҷо ҳамин фақат ки мисол камтар васеътар чикараги ваёба маноро баё наки сутумои шои зинда ҳамун мақбари Хоҷа Аҳмад бедидага ҳамина ранг караги. айнан ҳамин мисол расмои шоҳ туд ҳамин хеле кандакорӣ ки уҷо фақат ранг дорад. ман ин гулям ҳама хел яке катибот дига такрор шудагӣ не. ман катибе ки ҳаст ин сухани Шайх Аттори Вали инҷа бад инҷа нависае ки ҳар ки аз мо кунад ба некӣ ёд, номашан дар ҷаҳон ба некӣ буд. уҷа ба ҳар ки моро кунад ба некӣ ёд, номашан дар ҷаҳон ба некӣ буд. боли қабри Амир Темур ба матни ҳамин катиба мақтад. бале ин шеърашонро медонем. тоҷикӣ шеъраш якчор мисол аст. сана ҳаст, сана фишури салос арбаина ва сабъамия. ина мақсад мо сохтагӣ ҳамун давра ба ина мисол одамое ки ҳисоб кунанд соли ҳиҷрию милодӣ ба гардона 1342 1343 милодӣ мешавад. баъд мақсад ина мавлоно гуфтагӣ шахс ба хотири фарзандаш сарпарастӣ кардаги соли ҳама 1342-43. инҷа фақат як ном ба як муддат олимо баҳс карда ки инҷа ба нависае ки ва валадаҳу ва қилдаҳу кабадаҳу қавмиддин бифазлиҳи ва карамиҳи. агар худованд фазлу карамаш кати рӯи қавмиддина ор омадад. ино валада асос кара ҳамин қавмиддина фарзанди бузургвор гуфта. ин мақсад бозе акина фақат ҳамо Абдували Шарифзода хондагӣ ҳамин замони истиқлолият ба дигар ҳамин пеш олимо хай хондагӣ ғалат хондагӣ. ман инҷа
мисол аз дунё дорул фаноя ра катиби ҳаму кабити дар меояд аз дунё дорул фитан хондагӣ мисол ва рамзи орӯё ҳаст боле дар баъзи суннатҳое ки аз дигар динҳо одамо гузаштагӣ омехта омдагӣ мана ин история ҳашткушам истифода бурдагӣ инҷа ва мисол гули лола ин рамзи шаҳодат худаш ба хотири ҳамин бузургоро дар назар дорад. хуб бародарои азиз, ин нақшҳое ки дар инҷо мебинед инҷо ҳамаш маъно дорад ва навиштаҷотҳо ҳастанд дар инҷо. ин ҳамин хел нақшҳое ки дар инҷо кашидагӣ ҳастанд ба мисли гул баъзеҳо ҳамин хел мебинанд ки гул аст гуфта на баръакс инҷо дар навиштаҷотҳо ҳастанд ва чандин маъноҳо дорад. оромгоҳи муҳаммади башоро дар ҷониби шарқии рӯстои мазори шарифи шаҳри панҷакен воқеъ аст. деҳа ба ифтихори мақбараи хоҷа муҳаммади башоро мазори шариф ном гирифтааст. муҳаммади башоро яке аз бузургтарин ровии ҳадиси набавӣ ва каломи илоҳӣ мебошад. замони зиндагии эшон солҳои 782-866ро дар бар мегирад. муҳаммади башоро дар замони хилофати аббосиён ки халифаи муҳаммадӣ маҳдӣ соли 108-169 ҳиҷрӣ падари ҳорунорашид буд ба дунё омадааст. бинобар ин аз назари абутоҳирхоҷаи самарқандӣ ки фармудааст муҳаммади башоро аз тобеинанд саҳеҳ набуда чун муҳаммади башоро ҳеҷ яке аз саҳобагони расули худо саллаллоҳу алайҳи васалламро дарёфт накардааст ва назари яке аз тобеин яҳьёи қаттон дониш андӯхтааст. ба ин сабаб ӯро аз аҳли тобеин бояд донист. соҳиби китоби тазҳаб ул камол фи асмои риҷол овардааст ки муҳаммади башоро аз 72 шахси мӯътабар ҳадис ривоят кардааст. ана ҳамин дарахте ки мебинен ба воситаи ҳамин мақбарара сохтагӣ ҳастанд. 1100 сол аз байн гузаштагӣ аст. ҳалқи қоқ эстодагӣ аст. 1100 сола дарахт ана ҳамин аст. аз ҷумла иброҳим ибни умар ибни абувазир, умайя ибни холид, холид ибни ҳорис, абдураҳмон ибни маҳдӣ, муҳаммад ибни ҷаъфари ғундар, вақи ибни ҷарроҳ, язид ибни зурай, абу ҳошим алмазҳумӣ, абу бакри ҳанафӣ, яҳьё ибни қаттон ва ғайра. албатта дар ватани мо бисёр шахсиятҳои бузурге вуҷуд дорад ки шояд ки баъзеҳо надонад ва бо хости худованд иншоаллоҳ ҳар яки инҳоро баҳри шумо маълумоташона метиҳем. худо хоҳад бидонем ки дар ватани мо чӣ гуна шахсиятҳои ҳамун шои зинда ва ҳаракат таъмир кардагӣ ин гашткориам ин чизи иловашудагӣ инҷа ба ино ҳам ту хиш будагӣ ё мисол касе ки чила шудагӣ як хотириш ҳам девор ба нависта рафтан будагӣ хатои арабӣ пур шудагӣ инҷа. баъд замони шӯравӣ баъд ҳай камтар хати арабия мақсад баш маҳдуд буд ку ба хотири ҳамин рӯпӯш кардан ҳамин гашткория кардагӣ ва ин тиреза ҷои вақта мефаҳмидагӣ ҷо пештар соат ки будагӣ не ина мисол мана тиреза неофрид соя куҷо бирафт бомдод ба мақсад равшани чӣ хел ё ки аср ба чӣ хел вақтои намоза тахмин муайян мекард одами чилашин ва мо ин мисол ҳамон оташдони ҳамон давра ҳамон камине ки рӯсо сохтоса имрӯз ина мисол бовои хутамо 1100 сол пеш сохтагӣ ин дуд боло мерад инҷа алоп мекунад одами чилашин мисол ҳамҷоа хоб мекунад хӯрок мехӯрад ва инҷа ҷои китоб монеш ва инҷа мисол меҳроб намоз хонданаш ана ин тиреза оддӣ тобадам ки мақсад одами чилашин агар ҳамин сурохӣ мебошад тибқи мазҳаби мо намозаш дуруст не пайваст намешад албатта барами ҳамун ҷамоат ки намозашо мехонад дигар ҳаминҷа чила мешинад чил шаву чил рӯз ҳай метавонад дигар торатгариву баъд сараш пӯшода рафта биёд дигар инҷа як ҷое ки мардум ин музофот ва кам зиндагӣ мекунад камтар дуртар.
شاید که بعضی‌ها ندونن چیله‌شینی چی هسته، معلومات اینش هم انشاءالله اگر کدومی دکی لازم باشد بنویسید، ما حتما درباره این معلومات میتیم تون. اگر این عبادت‌های رمزی البته مثلا عبادت اربعینه اینا اصلا از همون وای حضرت موسی چه میکنن؟ البته شخصیت‌های هستن که صوفی‌ها را هر سخن‌ها میگن. الحمدلله صوفی‌ها مثلا یک شخص بزرگایی بودن که ضررشون به کسی رسیدگی نیست، فایدهشون به همه رسیدگی هست. خواجه محمد بشارا یکی از با اعتمادترین راوی حدیث به حساب می رود. از محمد بشارا اصحاب صحاح سته، امام بخاری، امام ترمذی، امام مسلم، ابو داود، ابن ماجه و نسائی که در تصنیفاتشان تنها حدیث‌های صحیح را جمع آورده اند و در نزد 4 مذهب اهل سنت و الجماعت معتبرند و کتاب‌هایشان با نام صحاح سته اشتهار دارند. محمد بشارا در سن 85 سالگی ماه رجب سال 252 هجری برابر به سال 866 میلادی از دنیا درگذشته است. چه زمانی محمد بشارا به این موضع دهه مزار شریف آمده است؟ متاسفانه مدرک در دست نداریم. دلت را خانه من کن، مصفا کردنش با من. دلت را خانه من کن، مصفا کردنش با من. به من دردی دل افشا کن، مدوا کردنش با من. به من دردی دل افشا کن، مدوا کردنش با من. بی افشان قطره اشکی که من هستم خریدارش. بی افشان قطره اشکی که من هستم خریدارش. بیاور ذره اخلاص که دریا کردنش با من. بیاور ذره اخلاص که دریا کردنش با من. اگر گم کرده ای جانا کلیدی خانه ما را. اگر گم کرده ای جانا کلیدی خانه ما را. بیا یک لحظه با من باش که پیدا کردنش با من. بیا یک لحظه با من باش که پیدا کردنش با من. اگر درها برویت بسته شد دلبد مکن بازای. اگر درها برویت بسته شد دلبد مکن بازای. دری خانه دقل واکن که هموا کردنش با من. دری خانه دقل واکن که هموا کردنش با من. به ما گو حاجتی خود را اجابت می کنم آن را. به ما گو حاجتی خود را اجابت می کنم آن را. طلب کن آنچه را خواهی مهیا کردنش با من. طلب کن آنچه را خواهی مهیا کردنش با من. بیا قبل از وقوع مرگ روز
روشن کن حسابت را، بیا قبل از وقوع مرگ. این سنگی که میبینید این سنگ مرمر نیست. تراشیدن این سنگ خیلی و خیلی قیمت است. سوره اخلاص در اینجا نوشتگی هستند، خیلی و خیلی مشقت دارد. و این قبرستانی هست با شرافت این بزرگوار در اینجا، با بعضی معلومات ها که در اینجا کسی نمیرسند و این ارچه هایی که در اینجا هستند همه اینها خود برآمدگی هستند، یعنی که اون کس نشینونده است. شما هم که برآمدند چه جای زیبا و با هوای فوران بوده است. امید از رحمت اگر عمری گناه کردیم، مشون امید از رحمت تو توبه نامه را بنویس که امضا کردنش با من. تو توبه نامه را بنویس که امضا کردنش با من.